Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой, бародарои нав стяжкаи Полша кардем, азбаски ҳаво кам захмек буд, жад кардем қоқ нашида оле. Лекин бо хусти Аллоҳ нами паталокоша сар мекунем, насиб карда боша. Хонаи 74 квадратаи бародаро. Тамошо кунед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Хонаи навбати 74 квадратаи люстро шуди неста, иншаллоҳ ки мешава. Узри зиёд ки навор хеле дер шид, сабаб амие ки мақсад хеле шидам хонаро тамом кардагем, унҷо дигар хонада кор кардем. Мақсад материалаш канта задишка шидаги буд. Ина бародаро. Ина ванашай. Ина туалетчай. Инеш бародаро спальняй. Ҳамаш хариб ки люстра надоро. Ина залш. Ина залшай. бародаро дастгирии хитона дариқ надоре, канала дастгирӣ кунед. Боқӣ дар амони Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.